ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا салом алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон созен. ман ба сар духтару мактаб рафтесам. ҳозир кӯдакай дарс мегирим миём. ҳавомона бинед чӣ қадр ҳавои фасон афтобӣ гарм беҳад. кӯдакай дарс мегирим, баъдан магазин медироем, чизои даркоримона мегирем. ай магазин хона меем, насиб карда боша ба хона соҳ саломат барем барасем. баъд тайёрӣ ба хӯроки шом. тамошобинони азиз, худо ба шукр мо ба хонара расидем. ман хамир карда монда будам, ина хамирам расида. хамири кулча. ҳозир кулчаҳомона мепазем. дар хамирмон камтар рӯған, шир, дурож, об, намак. тамом. тамошобинони азиз, волои кулчамон рӯ гирифтан, намхе када ростшон мекунему, мухпар мекунем рушда. дар болошон ман шир шакидам. тухм намекунам, барои ки тухм мекунам ки буш мемонад дар болои нон. ё тухм мекунам, ё ки сметана, ё кефир. ҳамин чизе ки хай маъқул бошад ва дар болош мешакам. тамошобинони азиз, кулчаҳои мо пухтан, ана ҳамихе омадан, кулчаҳои калон калон шидан. дар инҷа боша ман зуволаи барои қалама пухтан гирифта будам. зуволаро мондам камтар рӯ гирифт. ҳозир тунукш мекунем. дар зуволаш як дона тухм, об, намак, дигар ягон чӣ надохтагием. тамошобинони азиз, зуволаи мо тунук шид. ана ҳамин хел силичи масала об карда дар болош мешакем. баъдан мепечонемшону мебаремшона, бо тунукшон мекунему. дар рӯған мепазем қаламачакомона. тамошобинони азиз, қаламачаҳакҳои мо тайёр шудан. анамихе омадан, варақи фасонак омадан. дар болош гуфтам камтар сахарни пудра кунам. кӯдак намон гуфт ки накунша ширин, ҳамихе ба маззаҳа. баъдан накардамшон сахарни пудра.
тамошобинони азиз, ҷабоша хӯроки шома тайёр кардастам. камтар соус гуфтум кунам. дар соусмон картошка, пиёз, сабзи, гӯшт, ҳамин маҳсулото ҳама медонанд соусда чӣ маҳсулото даркора, шарт нест гуфтаншам. тамошобинони азиз, соуси мо тайёр шуд. ана ҳамин хеомадак ба мо иштиёи таом, кадоме хурдесе ба ваё ҳам иштиёи таом. тамошобинони азиз, аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пешравӣ дорад. раҳмат бори дигар. касоне ки обуна шудагӣ нестед, ҳатман обуна шавем. ба дастгирии шумо мо ниёз дорем. шумо дастгирӣ мекунем ки канали мо пеш меравад. як бор дигар ба кулли мусалмонони рӯи дунё моҳи шарифи рамазона табрик ва муборакбод гуфта, ба ҳаматон тани сиҳат, умри дароза хоҳонам. чӣ орзуе дорен, ҳама орзуотон амалӣ гардад дар ҳамин моҳи шарифи рамазон. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.